ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки светои серебристи соли бароишаш 1999 солае ки судифираш бензини холия. Моторош мега простой 6 литр, коробкаш механика, системи мошин мегад нахаду 4 та балон мегад пачка, 2 та электропакет, 4 дискаҳои худаш ва кондиционер. Моторшам хуб аст, аккумулятор, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошин мегад нахаду аст, ягон камбудӣ надорад ки хеле дасти ягонам дай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ бародарон, бо арзона мешавад. дар суръатҳои ҳамин мошин камтар, мошин суръата хеле хира омадаги аст, просто телефоншонам хеле гирад, лекин мошин мегад бениҳоят тоза, ягон камбудӣ надорад. балон ҳамаш пачка, ҳамаҷо раҳатнои аз худаш, ҳамаш 100%. аз 40,000 сомонӣ мегад бо арзонтар муомилаи хуб мекунем. ин мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳо расия шуда, дар ин рақамҳошон нагуфтед ки имо васаб чиз павад ки бо сахран када бинен, не ки рақамҳошон расия аст, 100% кор мекунад. марҳамат, дигар маълумот чо гирем. агар шумо дар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира ягон чиз барои фурӯхтан бошад, инам хел сурат маълумот чорӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. лайкотон нагузорем ва навори моро дар WhatsApp имотон подлисаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли бароишаш 1990 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш 6 литр, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техники қарор дорад. балонш мегад средния 50% мегад, салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад, 4 дискаҳои худаш. Opel Caravan мегад 92 боша мегад, неки солуш мошин мегад нахадуа. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомонӣ. бадоназ бо ҳамирам арзон муомила мекунем соҳибшон. ин мошин дар ноҳияи Рудаки, Ленинский районда қарор дорад. ноҳияи Рудаки, Ленинский район, рақамҳошон кор мекунад. дар рақамҳошонам имо пайваст дорад. аз ҳама хубаш дар рақамҳошон занг занед. мошин хари конкрета наличи боша мегад арзонтар када метиҳем 18,000 сомонӣ. марҳамат дӯстон азиз, дигар маълумотошро гиред. агар ки шумо дар хали мошинаи фурӯшӣ бошад, роя кунем, фурӯшда мегузорем. саҳими мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон мошинои советский аст ки молодежни ВАЗ 2106 соли бароишаш 1983 аст ки бензин газ ҳардуш мегад кор мекунад. раҳатнои краска мегад хеле вишинои олучаги светай. мотор 6 литр, коробкаш механика, системи мошин мегад нахаду беҳтарин. хадавои кадагӣ мегад, задни камера, монитор, электропакет, центрозамок, ҳамин хел чизо дорад. мошин мегад 5 тага мегад чизаш, коробкаш 5 тага нахаду кожни салон ҳамаш кор мекунад ки бо темболи электропакет ҳамаш 100% центрозамок дорад мегад соҳибшон. срочно мегад бо фурӯхта мешавад бо нархи 15,000 сомонӣ. бадон азиз, бо ҳамирам камтар дигар мегад муомила мекунем. мошин мегад 83 сола боша мегад, не ки бениҳоят тоза, ранги солои мисол 99 2000 сола мегад соҳибшон, бениҳоят тоза, 4 балон пачка ва 4 дискаҳои молодежни. мошин дар шаҳри Хуҷанд, рақамҳошон аст 15,000 сомон. дигар маълумот чо метавонед гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Hyundai Starex аст ки мошинои мусофиркаш газ катӣ. соли бароишаш 2000 солае ки судифириш гази холия аст. моторош 3 литр, коробкаш механика, системи мошин мегад нахаду. ай мошин мегад 4 сола мегад дасти як одам нагаштага, яъне ки вақташ мегад аму ай вагон гирифта мегад. мисол мошин 4 сола 5 сола дасти як одам мегад соҳибшон. ин мошин мегад лини гаштагӣ нест мегад соҳибшон, фақат амин мисол корои хичона оилавӣ дагаштага мегад соҳиб корои обши хичонкатӣ. мошин мегад фақат кам як хиҷош мегӯд ам косметический кор дора мегад. мисол ам хеле як хиҷош краскаш кам ам хеле сарапи наштаги. ай дигар хе мегам аҷош сат балон соз, электропакет, салоншам тоза, нахаду гази холӣ, солаш 2000. нархи мошина мегад 30,000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтар муомила мекунем. ин мошин дар территорияи шаҳри Душанбе аст бадрон. кадоми шумо ки мехоҳед марҳамат занг занед.
Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад баъдо молодежи настае ки ваз 21099 ҳастае ки соли бароишуш 1996 ҳастае ки бензини холия моторша мегад 1.5 литре коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуб қарор дорад 4 баллон мегад пачка аккумулятори нав мотор беҳтарин ходовой кардагӣ мошин мегад умуман газа дагӣ нест тоқа бензини холи кати гаштага мегад соҳибшон неки танировкаш қати ҳуҷҷаташ уже буд шидагай баллон аккумулятор ҳамаш мотор беҳтарин мегад фақат як ҳуҷҷат мекунӣ ҳай мекунӣ мошина хоб срочно мегад мефурӯшад бо нархи 7500 сомон бадон аз неки наршуд арзон ягон чи нагуфта мотораш карбюратор мегад карбюратор мошин мегад 100%. Ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт нархаш 7500 сомонӣ кадомтон мехарем бо бештар маълумот гирем мумкин хай арзон бо қатон савдо кардан дар назди капоти мошин одамоне ки намехара мегад нороҳат накунам чунки одамони зайните мегад коргар лайко разани ва ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен силкаша падлисаш кунем. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро Mercedes-Benz C-классае ки сечка объёмни соли бароишуш 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотори 8 литре коробкаш механика саистани мошин мегад бениҳоят тоза ягон расход надорад мошин мегад задагӣ пуштагӣ надорад чашкаош пеш ақиб мегад радной аз худаш варид кардагӣ нест кондитсионер заводско дорад 4 диска 4 балонаи 80% дорад ходовоям кардагӣ аст мошин мегад беҳтарин ягон камбудиша нагуфтанд нархи мошина мегад 65 та гуфтанд неки нашуд арзон карданашам ягон чи нагуфтанд ин мошин дар территорияи шаҳри бохта нархаш 65 000 сомонӣ ки ҳамаҷош 100% варид парид мегад надорад кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳои билайншо нависагаст аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотшо метавонем занг зада гирен агар шумо дамахали мошинои майда мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои реклама барои халии технико дошта бошад ки хонафар надорад сурат маълумотшо қатъи нарх навош рой кунем мо фурӯш дар рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Toyota Corolla ҳастае ки светои сафед соли бароишаш 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотораш 1.5 литри простои коробкаш автомата саистани мошин мегад нахадо беҳтарин саистани Corolla яга мегад 2006 сол японка перекидка мегад соҳибшон хайбу бештар маълумоти пураша аз соҳибашон мегирем 4 баллон мегад 80 4 диска электропакет кондитсионер монитор ҳамаш 100% мошин мегад японка бадон аз намедон чӣ хел перекидка гуфтагасан яъне ки аниқ кадахтон мегирем нархи мошина мегад 78 та гуфтасем бо савдо мешавад ягон расход надорад ин мошин дар территорияи Душанбе нархаш 78 000 сомонӣ ки бо арзон муомилаи хуб мешавад мегад соҳибшон кадоми шумо мехарен ягон маълумот дорен мисол чизе ки хоҳем фаҳмидан рақамошро мегафон аст аз ҳамин рақам метавонем бештар маълумотро занг зада пурсен лайкора дӯстон азиз бозам такоша занем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем полни худ падлисаш кунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро Land Rover Sport ҳастае ки соли бароишаш 2006 солае ки суди фурӯш бензини холияе мотораш мегад 4 литре коробкаш автомата саистани мошин мегад нахадвай неки камтар расход дорад бадон аз ин неки нагуфтиянд чи расход неки камтар мегад таъмир талаба мегад неки таъмир кардан кора расход дорад опшн мегад соҳибшон 4 та баллон мегад қариб ки нав 4 диска электропакет кожни салон ҳамин мисол опшн ҳамаш 100% фақат камтар мегад расход дорад неки расходша нагуфта ки то чанд сомона ва чӣ хел астае кадоме ки хел Land Rover мехоҳед нархаш бениҳоят арзоне ки нархша мега 80 та гуфтасем бо арзон мешавад ин мошинам дар территорияи Душанбе ки Land Rover Sport 2006 сол ҳамаш радной айхудаш камтар расход мекунӣ мега мошина мегирӣ фақат ҳай мекунӣ одамоне ки агар мехоҳанд ки расход карда ҳай кунанд мегад тоқа ҳавоё мегад занг зад одамоне ки мегад мисол намехаранд ради интерес мегад нороҳат накунанд арзон муомила мешавад ин мошин дар Душанбе рақамошро мегафон аст кадоме шумо мехоҳед занг занед. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро Daewoo Tico ҳастае ки светои сафед соли бароишаш 1996 ҳастае ки бензини холияе мотораш 0.8 литре коробкаш механика саистани мошин мегад нахаду мошин мегад хела экономи мегад бензини холияе объёмаш 0.8 литри экономи простой мегад соҳибшон ки мегӯ хела мисол да 1 литр хела мегарда мегад соҳибшон тоқа бензини холӣ солаш 1996 сол инам хел саистания ина пеши капотош мега камтарак хали яҷош хали безеб шудага дига ҳамаҷош 100% мега соҳибшон капоти пеш камтарак яҷош хали пӯшидага намедор хата чизе дорад нархи мошина мега 9500 сомонӣ гуфтасем бо арзон муомила кадом меша мега соҳибшон ин мошин дар
ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. Кадоми шумо агарам даевотико хадани бошен бо арзонтар мекунад дар ноҳияи шаҳри нав рақамо инашон мегафон аст. Марама дигар маълумотро гирен аст рақамошон лайкора занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daiwol Nexi ҳастае ки светои серебристи соли 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 6 литри пластик, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавои кадагӣ, мотор 100%, салоншам тоза, электропакет, инам хел система. мошин мегӯяд дар нархаш арзанда, ягон камбудиша нагуфта. газ бензин мегӯяд ҳардаш кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат ва хадавоишам мегӯяд кадем. 4 калпак немхели сервиси сфед хай ҳолати средня бардон азиз. нархи мошина мега 8500 сомонӣ гуфтасем, бо камтар мега муомила ҳам мешавад. ин мошин Daiwol Nexi дар территорияи Душанбе инашам қарор дорад, пойтахт. кадоми шумо баъдон ки хайдани бошед Daiwol Nexi бинем хеле сайсани нахадо рақамо мегафоншон настига ҳастае. марама дигар маълумотои пурраша гирен. лайкора занед ва видеонавори мо дар ватсап имо аз шумо хоҳиш дорем ки позитсияш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класс ки намхели Zaychik яъне ки компрессор соли 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 2 литр аст, коробкаш автомата, системаи мошин мегӯяд нахаду. ин намхели золотистки света мега соҳибшон ҳолати мошин мегӯяд нахаду 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 диска, 4.80% электропакет, кондитсионер, ин намхели радной краска золотисти. мошина мега срочно пул далкура мега бо нархи арзон мефурӯша мега нархи мошина 40000 гуфтасиян бо ҳамира мега саводо кан карда муомила мекунем. ин мошинам дар Душанбе пойтахта қарор дорад. номошин транзит мошин мега нахаду ҳамоҷош кор мекунад. 2002 сол бензин газ ҳардаш ва мотораш 2 коробкаш автомат, 4 диска, 4.80% 1 сола ҳуҷҷат дорад. дигар мо хай такрор намекунем. кадомитон мехарен рақамошо дар поини видео инашон территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. бозартакуша лайкора занед, навора подписаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон боз Toyota Camry ҳастае ки американка SK мега соҳибшон соли 2007 солае ки бензини холияй. мотораш 2.4 литре, коробкаш автомата, системаи мошин мегӯяд бениҳоят хуб. 6 моҳи дигар мегӯяд танировка дорад. мошин мегӯяд тоза американка, салонш мегӯяд сиёҳ, 4 диска, электропакет, кондитсионер, ҳамаш 100%. салон мегӯяд сиёҳ тоза американка SK мега соҳибшон ҳамаш кор мекунад. задни камера мисол обшо ҳамаш 100%. мошин бе камуди дискаҳои худаш намхели балон ҳамаш нав астае. бо кадом маълумотша ки хоҳем фаҳмидан бо рақамошо навистагааста дигар маълумотша мегирем. нархи мошина мега 95 та гуфта бисёри баъд не камтар мега ягон сум дар назди пулгири ҷои капода мегӯяд ягон сум муомила мекунад. бисёри баъд не камтар бадон азиз. ин мошинам дар Душанбе пойтахта қарор дорад. 6 моҳи дигар танировка дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамо мегафоншо насигасе аз ҳамин рақамошо метавонед ки пурра маълумотоша занг зада гирен ки бензини холияе. марама тамос гирен. агар шумо дар охири мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад сурат маълумот шуда фурӯшта мегузорем. хоб ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.